дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. хариди либоси мактабӣ озод аст. тоҷикистон ва русия ният доранд корхонаҳои муштарак бунёд кунанд. бинокор аз тоҷикистон зан ва кӯдакро аз сӯхтор дар русия наҷот дод. боздошту ҷустуҷӯи муҳоҷирони тоҷик барои муноқишаи маргбор дар Чехов. баррасии масъалаи таъминот бо барқ. аз 4 то 6 август дар тоҷикистон ҳавои пурчангу ғубор дар назар аст. муаллим ва директори мактаб ҳақ надоранд ки хонанда ва волидони ӯро барои аз мағозаи мушаххас харидорӣ кардани либоси мактабӣ маҷбур кунад. дар ин бора Зиёдулло Абдуллозода, муовини вазири маорифи кишвар, зимни нишасти матбуотӣ иттилоъ дод. масъалаи мазкур ҳар сол қабл аз оғози соли хониш дуғ мешавад, зеро баъзе масъулини мактабҳои кишвар волидонро маҷбур мекунанд ки барои фарзандонашон аз мағозаҳои муайян либос харанд. муовини вазири маориф изҳор намуд ки барои хариди либоси мактабӣ хонандагони мактаб ва волидони онҳо соҳиб ихтиёр буда муаллим ё директор ҳуқуқи дахолат ба интихоби онҳоро надоранд. муаллим ё директори мактаб танҳо ҳуқуқ дорад ки барои осон шудани интихоб ва харидори либос ба волидон мусоидат кунад. дар ин бора Азия Плюс иттилоъ медиҳад. раисони вилояти суғди ҷумҳурии Тоҷикистон ва Свердловски Федератсияи Русия санади нави густариш додани ҳамкориҳои иқтисодиро ба имзо расонинданд. дар бораи ба имзо расидани ин санад раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар нишасти матбуотӣ иттилоъ дод. ӯ гуфт бо таклифи губернатори вилояти Свердловск Евгений Куйвашев дар намоишгоҳи байналмилалии Иннопром 2023 дар Екатеринбург ҳамроҳ бо вазири саноати кишвар ва раисони шаҳру навоҳии суғд иштирок карда густариш додани ҳамкориҳоро матраҳ намуданд. дар доираи сафар ба Екатеринбург мо меморандумҳо ба имзо расонидем. қарор аст моҳи ноябри соли равон ҳайати расмии вилояти Свердловск барои шиносоӣ бо имкониятҳои мавҷуда ба вилояти суғд ташриф биёранд. дар доираи ин сафар онҳо аз корхонаҳои мошинсозии ҳудуди вилоят дидан намуда масъалаи ҳамкориҳои иқтисодӣ аз ҷумла бунёди корхонаҳои муштараки саноатӣ матраҳ хоҳад шуд. санаи 1 августи соли равон дар маҷмаи манзилҳои Светлый дар Екатеринбург як бинокор аз Тоҷикистон ки дар яке аз ташкилотҳои паймонкори ТЭН машғули кор буд, зан ва кӯдаки хурдсолро аз сӯхтори дар ҳоли алангагирӣ наҷот дод. дар ин бора дар гурӯҳи ЖК Светлый микрорайон дар ВК хабар дода мешавад. дар хонаи ошёнаи 25 ки як духтари бо кӯдак зиндагӣ мекунад, дар вақти пухтани масноти қаннодӣ сӯхтор сар мезанад. духтар аз балкон доду фарёд мекунад. як коргар аз сохтмони ҳамсоя доду фарёдро мешнавад ва дудро аз балкон дида то омадани оташнишонон ба инҷо меояд ва дарро мешиканад. вақти дарро шикастан оташро аз сӯрохи дар бо шланг хомӯш мекардааст. ва ҳамаи ин пеш аз омадани оташнишонон. дар расонаи Екатеринбург нуқта новости таъкид доштанд ки амалу рафтори мард имкон дод ки ҳанӯз то омадани оташнишонон одамон наҷот дода шаванд ва сӯхтор дар фурсати кӯтоҳтарин хомӯш карда шавад. ба манучеҳр барои кӯмак ва шуҷоаташ мукофот доданд. дар муноқишаҳои маргбор дар ноҳияи Чехови вилояти Москав 10 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон ҳузур доштанд. дар ин бора аз сафорати Тоҷикистон дар Русия ба Спутник Тоҷикистон иттилоъ доданд. ба иттилои манбаъ дар пайи занозани 2 нафар аз захмҳои корд ба ҳалокат расидааст. манбаъ афзуд 2 тан аз иштирокдорони ин бетартибӣ фирор карданд ва ҳоло дар ҷустуҷӯ қарор доранд. боқимондаҳо айни ҳол дар кумитаи тафтишотии минтақаи Чехов бозпурсӣ мешаванд, иброз доштааст манбаъ. намояндагии Тоҷикистон дар бораи сабаби ҳодиса шарҳи бештаре надод ва изҳор дошт ки ҷузъиёти бештари ин ҳодиса таҳқиқ мешавад. ба гуфтаи сардори маркази матбуоти раёсати корҳои дохилии вилояти Москав, ҳамаи боздоштшудаҳо мардони аз 24 то 30 сола буданд. гуфта мешавад ки дар ояндаи наздик онҳо барои тафтиши бештар ба мақомоти тафтишоти интиқолӣ дода мешаванд. ёдовар мешавем ки шаби 1 август дар Чехов занозании оммавӣ бо кордкашӣ миёни ду гурӯҳи муҳоҷирон рух дод. тибқи иттилои расмӣ муноқиша дар як қаҳвахонаи маҳаллӣ оғоз шуда, сипас иштирокчиёни он ба шоҳроҳ гузаштанд ки дар он ҷо задухӯрд рух додааст. масъалаҳои пардохти арзиши барқи истифодашуда аз ҷониби муассисаҳои хидматрасон, таъмини муназзами корхонаи муассисаҳо, аҳолӣ бо барқ, пешгирӣ беогоҳӣ қатъ намудани барқ, омода намудани шабака ба фасли зимистон. дар мулоқоти раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо масъулини шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Истаравшан ки шабакаҳои барқи шаҳр баъди ислоҳоти сохтории соҳа як бахши он маҳсуб мешавад, мавриди баррасӣ қарор гирифт. аз ҷумла таъкид шуд ки нишондиҳандаҳои пардохти
пардохти ҳаққи истифодаи барқ дар шаҳри Панҷакент яке аз баландтаринҳо буда, мушкилоти пардохти қарзи баъзе муассисаҳои хидматрасон аз шабакаҳои барқ давра ба давра ҳал карда мешавад. баробари ин роҳандозии ҳамкории гусордаи шабакаҳои минтақавии интиқол ва тақсимоти барқ бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳр таъкид гардид. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо истинод ба маълумоти агентии обу ҳавошиносии кишвар хабар медиҳад, ки санаҳои 4-6 августи соли ҷорӣ дар қаламрави вилоятҳои Хатлон, ҳамчунин навоҳии Тобии Ҷумҳурӣ ва шаҳри Душанбе ворид шудани омилҳои метеорологӣ, чангу хок аз самти ноҳияи ҷанубу ғарбӣ ва ғарбӣ сабаби олудагии ҳаво мешавад. дар ин хусус Амид Ховар иттилоъ медиҳад. дар иртибот ба ин кумитаи мазкур барои пешгирӣ аз хатари ин гуна ҳавои номусоид тавсия медиҳад, ки дар ин рӯзҳо бештар оби тоза бояд нӯшид, ҳатто дар як рӯз на камтар аз 2-2.5 литр ва аз ин миқдор агар ним литр оби минералӣ бошад боз беҳтар аст. то ҳадди имкон тирезаҳои хонаҳоро пӯшидан хуб аст. пайваста ҳавои дохили хонаро поку тоза нигоҳ доштан ба манфиат аст. бо латтаи нарму нам тоза кардани фарш ва тирезаҳоро фаромӯш набояд кард. ба онҳое ки гирифтори бемориҳои диққи нафас ва дилу фишорбаландӣ ҳастанд, истифода аз доруҳо ва дар сурати зарурат муроҷиат ба духтур ҳатмӣ аст. дар мавҷ барномаи иттилоъоти хабар.